Салому алайкум, бародари азиз. Магазини Арзон Маркет барои шумо як чизи зура нишон метиҳем ҳозир. Телефони Самсунги A35, 8 ба 256 хотираш. Бародари азиз, нархша нигоҳ кунеда, нархи чӣ хеле зур кардем ҳозир. И нархи кӯҳнааш 28 990, яъне 29 000, грубо говоря. Нархи навш барои шумо 26 000 рубл, 26 000 рубли ровно. Телефон, коробка, документ, зарядка, бародар азиз, полный нав, пачка, як сол гарантия дорад. Акция то 17 феврали соли 2025 давом мекунад. Бародар азиз, успеть кунед, харидорӣ кунед, 8 рӯзи дига вақтай. Ана барои чӣ то 17-ума? Барои то вақта мумкин тамом мешавад. Барои 40, 45 дона. Ина сиёҳш, значит, 30 донай, кабуташ 20 дона. Бародари азиз, успеть мекунем, харидорӣ мекунем, где-то 45, 50 донаи максимум. Ҳамаш чӣ хел дидесе, пачка нав, як сол официальный гарантия дорад, оригинал. Дар магазини мо фақат оригинал фурӯхта мешавад. Нархш, нархи акциягиш ҳозираш 26 000 рубл то 17 феврали соли 2025. Бародаро, газам меҷиқем. Барои поддержка якта лайк. Худо нигаҳбон, саломат бошед. Барори кор, номеро ини номероа, занг мезанем ҳам номерода.